дӯстон, як квартираи фурӯшии арзонаки срочняк аст, ки дар сентр назди Исмоили Сомонida қарор дорад. Назди Сомонӣ. Квартираи фурӯшӣ доми 18 этажа, хона дар сеюм этаж, дар Душанбе рӯ ба рӯи донишгоҳи Славянӣ. Як остановка пеши Исмоили Сомонӣ, ду остановка боло бозори Меҳргон, духонагаи 78 квадрат бо ремонти замонавӣ дараҷаи олӣ. Нархш бачаҳо бо маслиҳатай. нарх просто зури бадай гуфтанд ки маслиҳат мекунем метем. Фақат ҳамин хели ремонт кадомида дар корай ку, кадомитон хона дорен, хоҳиши ремонт кунӣ дорен, ҳамин рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо ҳай оиди ҳамин усто ҳам метавонед муроҷиат кунед. Оиди хона ҳам мисол мега ки ҳамин устоо зури ба даста мега, ба хотир мехоҳам ки бо хизмати мардума кунам. Як остановка мега Сомонӣ, ду остановка бозори Меҳргон. хоб номерои устод занг запурсоншен. хел нархи муомилаш қатӣ духонагаи 78 квадрат, 3 этаж, доми 18 этажа бо томи санъат шай. Лайкора монен, подписатсия кунен. дӯстон, фақат поддержка аз шумо наворои арзон, хонаҳои арзон аз Саудо ТВ.